Салом алейкум, кӯли ҳамватанон, кӯли ғарибон, кӯли тамошобинон. Имрӯз бо як навори нави дигар пешкаши шумо мегардонем. Имрӯз хулоса баровардам, ки дар хона шашлики домашнӣ мекунем. Люля-кабоб. бовар мекунен, ами уже бори сеюмай, чун бори чорумай мекунам. Аҷоиб бамаза ва тайёр мешавад. Аммо чӣ хеле ки чӣ хеле ки маҳсулоташ чанд қачи мерава, ҳамон қачиро добавка мекунам. бовар мекунен ами шашликҳои даже ошхонаҳо, даже ами мисол ҷое ки мерем мешинем мехӯрем, ҳамҷода бамаза мекунам. Единственный да як ҷо ами метро Внуковада, метро Шереметвада, наздики ҳамда якта кафея, анамҷода ҳаста шашликҳои бамаза сочни. Всё дигар чанд ҷое да хӯрдагӣ маъқул шудагӣ нест. Барои ҳамин хулоса баровардам, ки худам дар хона домашний шашлик мекунам. Ами вайша рӯғани говша агар мисол бисёр бидозӣ, ҳамқа сочни бамаза мебиёяд. Ман намиқа мисол 800-900 грамм буд, ваям фаршум где-то 400 грамм рӯғани гов духтагим, якта тухм, як дона пиёз. Як бор проба кунен, результатша мебинем, ки чӣ хеле бамаза меояд. Не ки ами чӣ хеле ки гуфтам, рӯғани говша бисёр бидозӣ, сочни бамаза меояд. Фаршма тайёр кардам, посудаҳома шуштам. Бовар кунед, агар бояд чунин чӣ тайёр кунам, ҳамқа бо посудаи чиркин мебурояд. Агар бихоҳӣ ки чизе бамаза бихӯрӣ, старатся мекунӣ, бо мисол посудаҳои бромадагиша мешӯӣ. Не ки бигӯӣ не ҳеҷ дар кор нест, ҳеҷ чиркин намешавад. Инам хай. Как всегда, кекси нағз медиҳам. бовар мекунем, нағз мебинем ҳамира, барои ҳамин мепазам. 2 рӯз, 3 рӯза як бор мепазам чой қатӣ. Асобина изюм бидозида дуруш бамаза меояд. Ман ай хотирам баровардам. Вроди косада тар кардам, мондума, не ки ай хотирам баровардам. Добавит кардан. Инам хай духтарако, как всегда барои ифтор тайёрӣ мебинем. Хай Рамазона, ки дар бузургиш садқа ки як мисол моҳе ҳаст, ки пурфайзу баракатай. Мехоҳӣ ягон чиз тайёр кунӣ, ки бигада мисол даҳанта мазза кунӣ. Хиёл мекунам ҳама старатся мекунанд барои ҳамин, махсусан барои Рамазон. Хай ҳама вақт бовар кунед, ҳамин рӯзҳои вахтнои ман фақат дар кухня мегузаронам. Рӯзҳое ки корда бошам, не мебиём слегка ягон чиз мекунам, мехӯрам, якам дар ресурси ҷамъ мекунам, медурам хо мерам. Барои ҳамин рӯзи якум, мисол имрӯз шанбея, ман рӯзи якшанберо рӯзи корӣ кардагиам. Дар ҳамин чанд қайгорим якум бор рӯзи якшанбе мебурам. Старатся кардам ҳамаи чизма тайёр кардам, ки пага бирам кор кунам. Рӯзи душанберам кор мекунам, рӯзи сешанбе уже айдами духтарча мешем. Инам хай духтарако. Хай кекса медонем, ки маҳсулоташ чӣ меравад. Обычно 2 дона тухм, 4 қошиқча равған. Намедонам, ако бисёр одамо сода уксус добавит мекунанд, намекунанд. Ман мекунам обязательно. Ман фақат мекунам. Ҳамин хамираш чӣ қадar мулоим мебиёяд. Ира уже ҳама метавонанд, даже кӯдакои синфи 4 мекунанд ба фикри ман кекса. Ман лично ҳамира беҳад ами кӯдаким нағз мебинам. Медидам ки ҷоеда дар рӯи дастархон ягон ҷода ко сразу мегирифтам, мехӯрдам. Намедонам, аввал ҳамира ман нағз мебинам. бовар мекунед тамошобинон, беҳад монда мешам. Намедонам ай ҳисоби чие ки уже пеши наборе чӣ хеле пеш мисол ҳама тарафа будам. Тез корома мекардам, бо ҳамаи корома успеҳ мекардам. Ҳозир не, ҳозир хиёл мекунам, ки уже
камтар меҷими ё синни сол уже рафтестай, намедонам монда мешам. Беш ба худо агар то мисол 2 рӯз 3 рӯзам подряд кор мекардам, хастагӣ мондагӣ ма чувствовать намекардам. Ҳози намедонам ҳози камтар меҷиму уже монда мешам. Бовар кунӣ намедонам хай ҳам физически монда мешава одам, ҳам моральне. Ҳамаам хеле мисол занаке ки ҳам кор кунад, ҳам биёяд кори хона кунад, ҳам хеле ҳаматарафа монда мешава. Агар занакое ки мисол кӯдаки майда дошта бошанд, хеле мумкин бифаҳманд ки чӣ қадр қиин аст. الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريق تقال العثار العظام به ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح تبختر ترجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان بائس شحيح ليطوى زمان بائس شحيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي Ина духтарако уже шашликма тайёр кардастам. Хайчи хеле ки гуфтам, якта тухм, якта пиёз, перец, чёрный перец, красный перец. Всё. Дига ягон чи илова намекунем. Дастмона дар об тар мекунем. Инам хесихда сахт меҷиқем. Ака инами 800 граммаш где-то ман просто 4 та сих доштам. Агар инами 800 граммаш где-то 6 та сих мешава.
маки 4 доштам, 4 кардам, 3 хеле обычно мондум, духовкада мондум. Ҳатман як бор попробовать кунед, чӣ хел бамазза меояд. Бовар кунед, бениҳоят бамазза мешавад, сочный меояд. Маҳқултон мешавад. Неки ки бозам мегӯм, жири ҳамин шашлика ҳама вақт чейни ҳамо хамири чейни ҳами гӯштро добавит кунед. Мисол агар гӯшт бисёр боша, равғанаш кам боша, равғани гов, яъне жир, шашлик сочный намебиёяд, қоқ мебиёяд. духтарако, ҳатман ҳамин видеои моро то охир тамошо кунед. Бисёр просмотр ҳастае, лекин мутаассифона комментария камай. Подписаться кунед. Ман мисол ҳамира барои як мақсад мондум, ки ман ҳами дига мисол ҳаёт ман нақл мекунам, чунки ҳамин одам бо як кас қатъи дарди дил мекунад, сабук мешавад. бовар кунед, ман айрӯзе ки ҳамин канала ҳоӣ кардам, мисол гузашта ман нақл кардистам, хиёл мекунам, ки хела сабук шудам. Чунки то ҳамин вақта яхе вақт мешид дар таввуз зиқ мешидам, ки ҳамхе мегуфтам ба ҳамин хона дод бигӯму гирья кунам. Лекин мутаассифона илоҷ надорем. На мисол Россия як ҷое аст, ки на дод гуфта метавонӣ, на гирья карда метавонӣ. бовар кунед. Хай кӯдакҳои маъида дорем, дар пеши кӯдакҳорам намешавад ин кора кардан. Инам хай тамошобинон, хай кадоме агар мисол ҳамхе мисол кӯдакдор боша, ҳам кор кунад, кори хона кунад, мумкин бифаҳмад. Мумкин ки ҳастанд занакое, ки мисол ҳамхе ҳаёт доранд. То одам таҷрибаи зиндагиро набинад, ҳамин мисол ҳамин рӯзиро накаша, як каси дигара намефаҳмад. Барои ҳамин духтарако, ҳатман комментария нависен, савол диен, ки ман мисол саволҳои шуморо ҷавоб диҳам. Чӣ саволе доред, марҳамат дар таги комментария нависен, ҳатман ҷавоб медиҳам. рӯи хотири духтарчаи ман ҳатман подписаться кунед. мумкин оянда дар историяи худшавона, дар роликош мумкин дальше баъд ин навора пеш барад. Ки медонад, ки имрӯз ҳастем пагане, ки медонад, ки чӣ гап мешавад. ина духтарако, шашлики ман ба маззаш беҳад сочный омад. бовар кунед, ҳамқадр ба мазза омад, ки уже ҳамин чӣ хеле вақти шома мегӯянд, дига ҳада чӣ хеле тез кунем, бишинем ҳама каса. Мо как всегда вақти шома мегӯянд, Айша мо сар мекунад капризничать. То ирате, инам хали кардан мегирад, бовар мекунед. Ами как назло, да, короче. кӯдаке ҳаст, ки вақти хурдан мешавад, уже ғамтииша сар мекунад. худ ӯро агар пешакӣ битӣ. ина тамошобинон, как всегда як мисол ифтори чейни оилаи худам. ҳатман попробовать кунед, ба мазза меояд. ина гулкарамомам сирх кардам. гулкарамом камтар не ки бенамак омадак. рости гап, вақти вайша тайёр карданда, тухмша тайёр карданда, намакша начашидам. А так ҷӯшонданда намак дохта будам. тамошобинони азиз, ҳатман лайк монед, подписаться кунед, навора поделиться кунед, то охира тамошо кунед. беҳад хурсанд мешем. Асобино ҳамин дар ғарибӣ мисол як каса поддержка кунад, чӣ хеле хурсанд мешавад. ва иморам кекси морам тайёр шуд. дига саросима ҳамаша мондум, як бор навор кардам. ина тамошобино, мо дар шом шид, шомам гуфтам. шома хондам, омадам ба мо истиёи таом, кадоми марҳамат наздики мода бошад, биёя ифторхӯрӣ. хай тамошобинон, то навори оянда фаромӯш накунед лайк монед.